масъалаҳое ки бештар дар ҷамъомад матраҳ гардид, ин беталаф ҷамъоварӣ намудани зироатҳои кишоварзӣ мебошад. гуфта шуд ки бештари меваю сабзавот дар кишвар аз вилояти Хатлон содирот мешавад, аммо бо сабаби таҷрибаи кофӣ надоштани баъзе хоҷагидорон қисми зиёди маҳсулот аз даст меравад. зариф ализода роҳбари ассотсиатсияи соҳибкорони вилоят баён намуд ки мақсади ҷамъ намудани шарикони рушд ва соҳибкорону мутахассисони соҳа ин баланд намудани донишҳои аграрӣ ва вусъат бахшидани ҳамкориҳои чандҷониба миёни фурӯшандагону харидорон мебошад. агар ба солҳои пеш назар андозем, дар ҳудуди вилоят марди деҳқон маҳсулоти хешро пурра ҷамъоварӣ ва ба фурӯш гузошта наметавонист. ҳоло бо ба кор андохтани коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ аз ҷумла меваи хушк ва афшура онҳо метавонанд бе ягон мушкилӣ харидорони маҳсулоти хешро ёбанд ё молашонро ба талаботҳои бозори ҷаҳонӣ ҷавобгӯ намуда содирот намоянд. афзуд ализода ном бурда дар давоми суҳбат қайд намуд ки онҳо дар якҷоягӣ бо ташкилоти хориҷии юсаид ва палатаи савдо дар 22 шаҳру навоҳии вилоят дар ин самт вохӯрию суҳбатҳо гузаронидаанд. ҳадафу мақсадҳои асосии чорабинии мазкур имрӯз мусоидат барои истеҳсолкунандагон, коркардкунандагони маҳсулоти кишоварзии вилояти Хатлон барои баромадан ба бозорҳои нав, барои тақвият бахшидан ба содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар сатҳи вилоят мебошад. чорабинии мазкур дар ҳамкорӣ ва ба дастгирии шарикони рушд, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ассотсиатсияи соҳибкорони вилояти Хатлон, ассотсиатсияи агробизнеси Тоҷикистон ва дигар шарикону тарафҳои ҳавасманд ташкил карда шудааст. мутахассисони соҳа дар вилоят давоми 8 сол инҷониб бо олимони олмон дар 12 шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар барои босифат ба даст овардани ҳосили пахта ва сабзӣ, тарзи истифодаи нуриҳои минералӣ, зархимикатҳо, пешгирии ҳашароти зараррасон ба кишоварзон дарсҳои омӯзишӣ гузаронидаанд. ҳамин аст ки кишоварзон солҳои охир беҳтарин навъҳои тухмиро истеҳсол намуда содироти маҳсулоти босифатро ба кишварҳои ҳамсоя бештар менамоянд. ҳадафи асосии мо бо дастгирии шарикони рушд пешбурди тиҷорат ва хӯрондани харидорон бо фурӯшандагони маҳсулоти кишоварзӣ. ба ҳамаи мо маълум аст ки деҳқонон бисёр заҳмат мекашанд, маҳсулот истеҳсол мекунанд, лекин барои маҳсулоти худашонро фурӯхтан дар алоҳидагӣ бисёр мушкилӣ мекашанд. ҳамин хел форумҳо мусоидат мекунад ки истеҳсолкунандаҳо бевосита фурӯшандаҳо ки шинос шаванд. дар чорабинии роҳбарони корхонаҳои истеҳсолӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ки бевосита дар баробари содироти маҳсулот ба истеҳсоли он саҳм доранд, беҳтарин навъҳои тухмиҳои истеҳсолнамудаи хешро пешкаши ҳозирин карданд. баробари гирифтани маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ дар назди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди биотехи шарики ҳамкориҳо бо Федератсияи Россия, бо муассисаи илмии иттиҳоди илмии истеҳсолӣ ва соки шаҳри Иркутски Федератсияи Россия тӯли 18 сол мешавад ки мо ҳамкорӣ дорем ва мақсаду мароми мо ва мутахассисони мо аз он ҷумла олимони академияи кишоварзӣ баробари гирифтани ҳосили барвақтӣ маҳсулот бояд аз лиҳози экологӣ тоза бо камтарин истофода будани дороҳои минералӣ бо ин мақсад дар зиёда аз 22 шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар ва минтақаи кӯлоб 8 соли охир аст ки истифода бурдани маҷмӯи нуриҳои микробиологӣ аз қабили КМУ ки зиёда аз ин маҳлули аз лиҳози экологӣ тоза дар таркибаш 88 витаминҳои зинда дорад. маҷмӯъ аз ҷиҳати экологӣ тоза буда ва асос ки аз лиҳози иқтисодӣ барои деҳқон хеле ҳам фоидаовар аст. аз ҷониби масъулон ба як қатор роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва коргоҳҳои истеҳсолӣ барои истеҳсол намудани маҳсулоти босифат аз он ҷумла хоҷагии деҳқонии ансории ҷайҳун, комбинати шири шаҳри бохтар, хоҷагии деҳқонии шаҳноза бо сертификат тақдим карда шуд. манучер ҳасанов, Далер Шарипов, Абдурахмон Шоҳимардонов, Ахбор, шаҳри Бохтар.